сири муваффақият дар тамоми коре ки мо шумо анҷом медиҳем дӯстони азиз, новобаста аз он ки дар кадом соҳа ҳаст, ин аввалин дараҷа дӯст доштани кори худ аст. бинед, бисёре аз одамон дар соҳаҳое ки интихоб кардаанд пешравӣ намекунанд, ба натиҷа намерасанд, даромади дилхоҳашонро ба даст оварда наметавонанд. Барои чӣ? Барои он ки аз ҳамин ҷое ки худашон интихоб кардаанд, аз коре ки иҷро карда истодаанд, нидоволниянд, дӯст намедоранд иҷро кардан ҳамин кора. барои ҳамин онҳо натиҷаи назаррасро ба даст оварда наметавонанд, гирифта наметавонанд. ва як қиссаро ман хондам. як зан будааст, вай хона уборка мекардааст, тоза мекардааст. вай дар байни ҳамин тамоми шахсиятҳое ки ҳамин уборши будиянд, тоза мекардиянд, аз ҳамада даромади калонтарин доштиянд. ва ҳамин зана мепурсанд ки барои чӣ шумо ин қадар даромадатон калон аст? шумо бошед худатон як уборши ки оддӣ ҳастед. ин зан ҷавоб медиҳад ки коре ки ман анҷом медиҳам сахт дӯст медорам ва ман ҳамин хел хонаро тоза мекунам ки шумо баъди тоза кардани ман ба хона медароед, хона ҳамин хел масалан блистид мекунад. Да аз души аз сидқи дил ҳамин корро ман анҷом медиҳам. ва хубии кори ман дар чи аст ки ҳамин кори мара сифати баландаша дида тамоми шахсони муваффақ, тамоми одамони пулдор танҳо ва танҳо мехоҳанд ки комнатаҳои вайёра, хонаҳои вайёра ё ягон ҷо сафар раванд, мара қачон мебаранд ки ҳамон комнатаҳои вайёра ман уборка кунам, барое ки ман хуб ҳамон чизҳоро тоза мекунам, аз сидқи дил анҷом медиҳам. ин мисол барои мо як шаҳодатномаи оддӣ аст дӯстони азиз, ки мо дарк кунем, фаҳмем ки ягона омиле ки мо шуморо кӯмак мекунад ки дар зиндагӣ каме ҳам бошад пешравӣ карда тавонем, каме ҳам бошад натиҷаи назаррас дошта тавонем, ин кори худро дӯст доштан аст. баъзе одамон мегӯянд ки ман дӯст намедорам ҳамун коре ки анҷом додестам, маҷбурӣ ҳамун корро анҷом медиҳам. амин мурдама кашида ба он ҷои кора мебарам, мурдама кашида ба ҷои кора ма мебиёрам. медонам дар ҳар як шахсият як истеъдоди худовандӣ аст ва ӯ мехоҳад ки ана ҳамон истеъдодро инкишоф дода, вобаста аз ҳамон истеъдоди худаш ки ҳамона анҷом доданша дӯст медорад, пул ба даст биёрад. лекин мутаассифона ҳозир шароити ҳамон аз рӯи истеъдодаш даромад ба даст оварданро надорад, ҳамон хел имкониятҳо нест. дар ин ҳолат чӣ кор кунам дар кор? дар ин ҳолат дар ҳамон ҷое ки шумо кор кардесед, ҳамон ҷо ба кӯшиш кунед ки шумо коратонро давом диҳед ва даромаде ки аз ҳамон ҷо шумо ба даст мебиёред, ҳамон даромада оҳиста оҳиста ақаллан 10% аз обши даромадтона откладват кардан гиред, ҷамъ кардан гиред, шутобе ки ояндада аз ҳисоби ҳамин даромаде ки шумо ҷамъ кардед тавонед ки барои ҳамон истеъдодтон як бозоре созед. як бозоре созед ки дар ҳамон бозор ҳамин истеъдодатонро шумо фурӯхта тонед. ҳамин малакае ки доред, ҳамин коре ки анҷом додан метавонеду, ҳамин кора анҷом доданша дӯст медоред, ҳамон кора фурӯхта тонед. масалан бинед, шумо рассом ҳастед. ҳозир социални сетҳо бениҳоят зиёд шудааст, махсусан аз ҳама социални сети олие ки барои шумо метавонад просто ҳамин хел ӯ қадар меҳнати зиёд кардан дар кор нест, шумода ёрдам мекунад ки даромади калон ба даст биёред. ин сомонаи TikTok, Instagram, YouTube, ҳамин сомонаҳо ҳастанд. бинед, масалан шумо рассом ҳастед ва ҳамин корро карданашо дӯст медоред, лекин ба ғайр аз рассомитон ин истеъдоди шумо дар ягон корхона кор кардесед, шумо коратонро давом додан гиред ва дар ҳамин сомонаҳои гуфтагии ман страничка кушоед ва ҳамин рассомитонро вақтҳои холигитонда дар як ҳафта ман хоҳед нахоҳед метавонед шумо барои худтон вақт ҷидо карда 1 соат 2 соат ҳамин рассомитонро кардан гиред. ҳамон расмҳои чизе ки барои шумо писанд аст, ҳаваёро оҳиста оҳиста кашидан гиреду просто телефонро дар тортон монед, чел ки ман мехоҳам буда видео кардесам, и ҳамин расми кашидагитонро видео кунеду монтаж карда дар Instagram, дар TikTok, дар YouTube гирифта партоед ва дар зираш нависед ки заказ қабул мекунем, чӣ расме ки барои шумо лозим бошад. ҳамин хел то он даме ки шумо дар он ҷо кор кардеседу вақтҳои холигитонро бар ҳамон кори мехостагитон карда давом додесед, ҳамин хел вақте ки шумо доимият кардан мегиред, хоҳед нахоҳед пайдо мешаванд ҳамон одамоне ки ҳамин истеъдоди шумо ба ёда дар кор,
ҳамин истеъдоди шумо ва ёда лозим ва ё мехоҳанд ки пул дода ҳамин чиза харанд ва ва ё шумо да ҳамкорӣ мекунанд, аз шумо ягон совет мехоҳанд. Шумо метавонед ки курси рассомӣ ташкил кунед ва ёда омӯзонед. Шумо метавонед ки расмҳои кашидагитонро фурӯшед. фаҳмидед? ё ки масалан гӯем шумо футболист ҳастед. Шумо футболист ҳастед, футболро дӯст медоред, варзишро дӯст медоред, лекин дар ягон корхонае кор кардесед ки унҷо ба шумо тамоман писанд нест, маъқул нест ҳамон кор. Коратонро давом додан гиред, ҳамин футболиститона дар як ҳафта якта дута видео сиёмка кунед. Масалан, чӣ хел филм кардан дар кор, кадом қонунҳоро риоя кардан дар кор дар вақти бозӣ, чӣ хел тупа идора кардан дар кор, фалон фалон фалон. Ҳамин хел оянда шумо метавонед ки якта майдончаро иҷора гиред, ҳамон майдончада шогирд қабул кунед ва вайро тренировка дода, дарс дода, таҷриба дода, омӯзонда пул ба даст биёред. идеяҳо бениҳоят зиёданд. Муҳим аст ки болои ҳамин идея оҳиста оҳиста кор кунем ва ҳамон аудиторияи лозимимона қабул кунем. дӯстони азиз, ва то он даме ки ин истеъдоди шумо ба шумо пули лозимиро додан нагирифтеста, шумо метавонед ки дар ҳамин кортон давом кунед. Шумо 10 сол талаб намекунад. шумо метавонед ки минимум дар 1 сол то 3 сола шумо ҳамин соҳаи интихоб кардагитонда продвигат кунед, пешравӣ кунед ва клиентотонро ҷамъ карда ва ёда ягон чиз омӯзонед. Масалан, озид бисёртар машҳур шидагӣ одамо забонҳоро реклама мекунанд. Масалан, забонҳои англисӣ, забонҳои русӣ. Саволҳоро, суханҳоро чӣ хел ба англисӣ тарҷума кардан, чӣ хел суҳбат кардан гап мезанад ва оянда курси хиша ташкил мекунад, китоби хиша ташкил мекунад, дар подписчикош мефурӯшаду аз подписчикош клиент ҷамъ мекунад. ҳозир асри информатсия. ҳозир шумо аз хона шишта метавонед ки пул ба даст биёред. дӯстони азиз, муҳим ин аст ки шумо хоҳиш дошта бошед ки ҳамон он чизе ки дар дохили шумо аст, он чизе ки дар дохили шумо аст, ана ҳавая шумо гирифта инкишоф дода тонед. медонед, сарвати ҳақиқӣ ин нест ки $1,000,000 дошта бошӣ. сарвати ҳақиқӣ ин нест ки масалан хона дошта бошӣ, дача дошта бошӣ. сарвати ҳақиқӣ онест ки дар дохили шумо аст, онест ки худованд барои шумо додааст, то вая истифода бурда дар ин дунё як пайи худа бимонед, як следи худа бимонед ки баъди аз ин дунё рафтан мардум гап зананд ки ана ҳамин хел шахсияти бузург буд. амалҳое ки шумо дар ин дунё анҷом додед, фоидае ки дар ин дунё шумо ба мардум расондед, ҳамчун садақаи ҷория шуда то ба охират барои шумо фоидаша, савобша расондан гирад. ана ҳамин аст миссияи инсоният дар ин дунё. ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. дӯстони азиз, барои ҳамин тавсияҳое ки ман додам, агар ки барои шумо писанд омада бошаду изҳори қабул карда бошед, хоҳиш мекунам ки канали моро дастгирӣ кунед, ба мо кӯмак кунед ки морам пешравӣ кунем, морам шахсияти худамона, бренди худамона продвигат кунем ва бе дастгирии шумо, бе кӯмаки шумо, бе лайку, комментарияу поделитсияи шумо ва тавсия додани мо аз тарафи шумо ба дӯстонатон ҳеҷ вақт мо пешравӣ карда наметавонем. барои ҳамин аввалин дараҷа кӯмакро аз ҷониби худованд ва аз ҷониби шумо интизор ҳастем. дӯстони азиз, ва ба натиҷаҳои оли ҳама каса ба сӯи муваффақият меравем. ҳамаи шуморо дӯст медорам. бо канали Фирӯз FL бошед. худованд нигаҳбонатон бошаду ёру мададгоратон. то бозид.